тамошобинони гиромӣ, шумо телевизиони танинро тамошо доред ва идомаи барномаи вақти бурд мебошад. ва ин дам бо қарсакҳои шумоён 3 нафар иштирокчиёни навбатиро ба саҳна даъват мекунем. салому алайкум иштирокчиёни азиз, шумоёнро аз сидқи дил бо соли нав табрик мегӯем ва бо шартҳои бозӣ ба фикрам шинос ҳастед ва муаррифӣ кардани ҳар яке шумоён барои тамошобинон, барои иштирок меҳмонон лозимӣ надорад, чунки ҳар яке чеҳраҳои ҳар яке шумоёнро тамоми вилоят мешиносад. инак саволро ман ба шумоён пешкаш мекунам. агар дар ёд дошта бошед, соли сипарӣ дар бозии вақти бурд саволе буд дар бораи кӯли сарез. дар ёд доштед? хуб, савол. моҳи феврали соли 1911 дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон заминларзае ба вуҷуд омад, ки дар натиҷа кӯли сарез ба вуҷуд омад. ин заминларзаро таҷҳизотҳои танҳо як расадхона дар шаҳри Санкт-Петербург ҳис карда ба қайд гирифта буд. бигӯед, ки ин расадхона ё маркази заминларзиченкунӣ ба насаби кадом олими рус номгузорӣ шудааст? ҳамагӣ 6 ҳарф. марамат. Суфиддин, аз шумо сар мекунем. Суфиддин, шояд ягон гуфтаниҳое доред ё табрикотҳои солинавӣ доред? аввалан салом арз мекунам ба ҳамаи тамошобинони телевизиони танин, ба ҳамаи шумоёни дӯстон. соли нав муборак бошад. бигзор дар хонадони ҳамашон файзу баракот ва барори кор бошад. 20 хол. ҳарфи шумо ё калимаро мегӯед? нест чунин ҳарф. гуласал, марамат. кураро давр мезанем ва шояд ягон гуфтанӣ дошта бошед. аз фурсати қулай истифода бурда ҳамаи нишастагонро муборакбод мегӯям. ба ҳар яки шумо муборак бошад. омади соли нав, соли 2018 соли пурбарор бошад, соли омаду бахт бошад. ба ҳамаи нишастагон вақти оилавӣ хоҳонам. гуласал, соли сипарӣ 2017 барои шумо лаҳзаҳои хотирмон дошт ё чӣ буд? чӣ хеле буд? албатта соли 2017 бисёр соли аз хотир фаромӯш нашаванда буд бароям. ҳамаи шумо гувоҳ ҳастед. модар шудам, соҳиби духтарча гаштам. ин аз ҳама хушбахттарини ман аст. қарсак дӯстон. саломат бошед. ва пурсон мешудем, ки номи анамон духтарчаи зебояк ро ба мо мегуфтед? номашро ба нияти ба иқбол шавад, ба толе шавад гуфта ба як каси бисёр ба ман писанд буд. бисёр зани оқилаву доно ҳастанд. иқболхон ном гузоштем. номи ҳамон одамро, ҳамон касро гузоштем. ташаккур. бигзор иқболхон ҳамчун модараш бошад. ташаккур. саломат бошед. 40 хол ва ҳарфи шумо. ҳарфи ӯ. ҳаст чунин ҳарф. раҳмат. кураро давр мезанонем. хоб, боз ягон гуфтание доред? модар будан ва дар саҳна баромад кардан, ҳунарманд будан душвор аст? албатта душворӣ ҳам дорад. ва ки ман шукри худованд бисёр модари худам дастгирӣ мекунанд. бо ёрии модарам душворӣ эҳсос намекунам. яъне ки духтарчаи зебое ки шумо тарбияи очаашро гирифта истодааст. бибиҷонаш аст. саломат бошед. بیست خال و حرف شما.
بیایید او. چرا قرصک بلنده هست چونین هست؟ آی. کوره رو دور میزنیم. گلسال راستش رو گوید. شما میدونید این کلمه رو یا توکل یافته ایستاده؟ نه توکل یافته ایستادیم. از بس که گلسال کوره رو سخت دور زنوندن به فکرم گفتنی های زیادی دارن. برای همین دوره رو سخت چغ زنوندن. گلسال شما رو گوش میکنید. شما گفتید که این سخن رو میدونید. گفته من حرفی اوی انتخاب کردم. این از فامیلی خودم است. پولاتوه هستم. برای همین در جایی که نباشم حرکت میکنم از نام خودم یا از فامیلی خودم. نباشد یک سوال. پولاتوه یا پولاتوه؟ اصلش پولاتوه. پاسپورت به پولاتوه نوشته. برای چی حرف یکم رو او گفتید آ نگفته از فامیلی خودتون؟ نه. پ حرفی پ این بسیار کم استفاده برده میشد در بسیاری سخن. من فهمیدم شما او دویم حرف بود برای همین. خب چیل خال و حرفی شما؟ و قرصک میزنیم. در اکثریت فامیلیا ها و هست. و از دخترکان خواهش میکنم دو صندوقچه رو گرام میبرایم و شما امکان دارید پول یعنی که برد نمایید اگر البته دریافت کنید. نشان دهید. کدومش رو انتخاب کنم؟ بیایید از راست سر کنیم. وای و ایشه نشان دید. خب دور میزنیم یا کلمه رو میگوییم. گلسال با علمان روسیه شناس هستی؟ کمتر شناس هستم و اوید به این ساحه 45 خال و حرف شما. یک تا گذارت بود از اون کس میپرسیدم. کدام حرف کن؟ گلسال شما در وقتی دور چغ زدن باید فکر کنید بود. حرف را گویید. ندونم. حرف بسیار که الفابت میدونید می یا میدونم من. دو تا میدونید خلاص می سه تا. نه میدونم. بیایید پیگیریم. هست چونین حرف. این هم از فامیلیتون گرفته. از فامیلی هم گرفتم اینه. نباشد کوره رو چرخ میزنی. ده خال و حرف شما. حرفی سه. سه. قرصک دوستان چون این حرف نیست. غلام جان مرحمت. نوبت شماست. اول کوره رو دور میزنونیم. غلام جان شاید تبریک میکنید. همه همدیاران عزیز را با سال نوی آمده ایستاده از نام خودم از نام همه صنعتکاران ولایت صدقاً تبریک میکنم. الهی سال نو برای همه ما پربرار آمده باشد. تشکر. تبریکات شما البته قبول شد.
از سوپیدین خواهش میکنیم پورا رو دور زنم. بحران است. خب سوپیدین شاید کلمه رو دریافتید. تحفه است. تحفه رو انتخاب میکنید یا بازی رو؟ تحفه چیه ما؟ تحفه. تحفه؟ تحفه با استودیو. واو. سوپیدین شاید بازی میکنید. اخه تحفه چیه کن؟ از ما بینم چی؟ بیست سومو میتیم بازی میکنید. دیم تحفه. فکر کنید که 100 سومو میتیم. پریز. بید 150 میتیم. تمام 200 تمام دیگه سودا نیست. باور کنید از 200 سوم پول میمونه. تحفه. پریز. 400 سوم میتیم. تیت پول میگیرید ها؟ آخرین بار میپرسم. پول تیت. 400 سوم پول انتخاب کردید ها؟ Путевка Дубай бы. با سوپیدین البته خیر خوش میکنیم. 400 سومونه میگیرید. پول شیرین ده پول شیرین. تماشابینان عزیز برنامه وقتی بود رو ادامه میدیم و امروز در این دوره دویم از اشتراکچیان سوپیدین بازی را ترک کردند و گلاسال همراه غلامجان بین خود مبارزه میبرند. مرحمت گلاسال نوبت از شما است. گلاسال شما هم میخواهید که تحفه بیاد؟ نه حاضر با من تخمین کرده ایستادیم. شما باوری دارید که برد مینمایید؟ باوریم اقدر هم نه که برای آن که حاضر در اینجا رقیبی من بسیار انسانی کتابخوان هستند، دانا هستند، حقوق شناس هستند. برای همین جواب این سوال رو نمیدانم دیگه راستی. این وقت خوشبختی من نبود. 20 خلاص به حرف شما. پولاتوف نه. له پول شو حاضر به حرفی لی رو میکشوید. کلمه رو میگوید و کره رو در میزنونید. پول کف هر سگ دوستان. فهمت پول کف. دوستان عزیز باز یک غالب برنامه وقتی برد معین گردید. شاید یکان گفتنی هایی دارید برای تماشابینان؟ پول کو بودی نه؟ پول کو پول کو. تحفه ها از تلویزیون تنین از شرکت پیشسافت برای اشتراکچیان
акои азизам, ман дар аввал аз номи ҳамаи санъаткорон ба шумо ташаккури зиёд мегӯям. миннатдории худамро изҳор мекунам, ки барои пешравии эҷодиёти санъаткорони вилоят бисёр меҳнат карда истодед. Телевизиони шумо бисёр кӯмак мерасонад, ки эҷодҳои нави моро барои халқамон пешкаш кардан ва ин кори моё бисёр осон мекунад. илоҳо ҳамеша саратон дар омони худованд бошад, оилатон, наздиконатон танашон сеҳат бошад. ҳамеша шуморо бинем дар вақти чоқ хурсандагӣ, хушу хурсандагӣ вохӯрем. ва як тӯҳфача дорам. хай тӯҳфа калону хурд намешад. ин чизро бовар кунед, дигар хелаша кофтам, аз барои ки вақтам камтар буд пагоҳӣ натонистам. худам ният карда чизе хай ёфтам, ба фикрам ба шумо маъқул мешавад. маъқул шудагиашро ман ҳаминро фаҳмидагӣ ҳастам, ки дар вақте ки утоқи кории шумо ворид мешад, одам хоҳид нахоҳид ба чашмам ҳамун чиз мефарояд, ба ҳамун чиз. ба фикрам бисёр дӯст медоред. агар хоҳед дар назди дӯстонам кушода бинед, набошад хайр. хуб мешуд, хуб мешуд, бисёр хуб мешуд. марҳамат худотон. бисёр тӯҳфа, шумо гуфтед ки тӯҳфаи хурдака гуфтед, тӯҳфа хурд намешавад. алалхусус ин хел тӯҳфаҳо бисёр тӯҳфаи калон аст. саломат бошед. ташаккур. боз як бор дигар ҳамаи шумоёнро бо соли нав табрик мегӯям. тамошобинони азиз, хотиррасон менамоем ки барномаи вақти бурдро аз телевизиони танин тамошо доред ва ин барнома барномаи соли навӣ, барномаи идона мебошад ва ҳоло бо қарсакҳои шумоён 3 нафар иштирокчиёни навбатиро ба саҳна даъват мекунем. иштирокчиёни азиз, шумоёнро хуш омадед, нури дида мегӯем ва ҳар яки шуморо бо соли нав аз номи телевизиони танин, аз барномаи вақти бурд табрик мегӯем. саломат бошед. бо диққат бошед, саволро ба шумоён пешниҳод мекунем. ин нависандаи барҷастаи халқи тоҷик 7 ноябри соли 1414 таваллуд шудааст. яке аз ноҳияҳои вилояти хатлон ба номи ӯ гузошта шудааст. ин нависанда мутафаккир абдураҳмон ном дорад, аммо бештар нафарон ӯро бо лақамаш мешинохтанд. лақабаш бигӯед, ки лақаби ин нависанда чӣ буд? марҳамат, ихтиёрҷон, аз шумо кураро давр мезанонем. ихтиёрҷон, шояд ягон гуфтани дошта боше? аввало ба ҳамаи тамошобинон саломи худро мерасонем аз номи санъаткорон ва аз номи худ, аз номи иштирокчиён. ба шумо аввалам гуфтаниам ҳастам, ки ба телевизиони танин бисёр ташаккури худро изҳор менамоям аз номи худ, аз номи санъаткорон. ба шумои акои азизам ҳамеша бурдборӣ ба соли нави омодаи сода ман шуморо табрик мегӯям ва албатта ҳамватони азизамонро табрик мегӯем. ташаккур. ихтиёрҷон, чуноне ки гуфтем, лақаби ин нависандаро ман аз шумо пурсон шуда истодам. дар тоҷикистон баъзе деҳаҳо ҳастанд, ки якдигаро белақаб намешиносанд. масалан, аз рӯи шуниди ман деҳаи хистеварс, ки ҳар як нафари шаҳрванди деҳаи хистеварс лақаби худро дорад ва якдигаро бо лақаб мешиносанд. шояд мегуфтед, ки лақаби шумо чӣ бошад? шумо ҳам лақаб доред? не, албатта лақаб надорам. агар ман аз ҳамкоро лақаби шуморо пурсон шавам чӣ? фурсед якбор нағз мешуд. масалан, ман медонам, ки маро ба номам суффикси ча ҳамроҳ мекунам.
ман инро медонам. 10 хол аст. ҳарфа биёд аз зуми худ сар кунам. ба гуфте ки хеле ки Гуласалхон гуфтам, аз зуми худ сар мекунам. ҳарфи И. И. Қарсак дӯстон. ҳаст чунин ҳарф. хоб ихтиёрҷон. боз як савол. Хуб. ани байни ҳамкасбон лақаби киро шумо нағз медонед? хуб медонед? байни ҳамкасбон маъло чӣ гумакам? лақаби киро нақсар медонед? бале. Лекин ман аҳамият надодам ба лақаби ҳамкасбон. ҳамашонро бо ному насабашон. бале, албатта ман бо ному насаб. шояд абдураҳмон ягон лақаб дошта бошад. Нашунидам ки. рустамҷон шумо чӣ? лақаб дорам. лақаб доред? пеш давраи студентим қадам майдача будам, фикри чай қӯшӣ мекардам, пайваст мекардам. ҳозир нема азимӣ мегӯям тамом. баъд калон шудед? Ман калон шудам, азимӣ шудам. офарин. 50 хол аст ва ҳарфи шумо. ҳарфи У. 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 бисёр мехостам ки ҳамин ҳарф бошад, барои он ки ҳаст. ман гандам. давр мезанонед ё калимаро мегӯед? якта давр набошад маънаш. хоб ихтиёрҷон, шумо фикри ба ҳамкасбонатон навбат додан доред? бале, албатта, барои чӣ не? Мало, не бешихед. абдураҳмон марамат куроро дар мезанад ё калимаро мегӯед? не ман намедонам. марамат шояд гуфтанӣ доред? аввало тамоми тамошобинони танинро бо соли нав табрик мекунам. барои ҳамаи ҳамкасбонам, барои ҳамаи тамошобинон аввало саломатӣ мехоҳам ҳастам. ба шумо ташаккур. ба суханҳои ихтиёрҷон шод шерик ҳастам ки ин чорабиниро ташкил кардид барои санъаткорон. ташаккури зиёд мегӯям. 50 хол аст ва ҳарфи шумо. ҳарфи Б. қарсак дӯстон, ба ҳар ҳол қарсак мезанем, лекин чунин ҳарф нест. марамат рустамҷон. бародари азиз, ба шумо ҳазор раҳмат барои давр додагатон. чарх заронам. сараввал саломи худро, саломи аҳли ин нишастро ба кулли тамошобинони телевизиони танин мерасонам. бигзоред ин соли нави омода истода яке аз солҳои пурбарори кулли мардуми азиз бошад. ва ба шумо низ акои азиз барои чунин дастгириҳо, барои таклифатон ба ин барнома ташаккур мерасонам. соли нави шумо низ муборак бошад ва соли нави аҳли ҳамкасбони ма ки дар инҷо ҳузур доранд муборак бошад. ташаккур. рости гап, дар аввал ман дигар чизро дар назар доштам, вале хато кардам. бозе ранги дигар гирифта? рустамҷон, тӯҳфаро мегиред ё бозӣ мекунед? бозӣ кунем, а? тӯҳфа. тӯҳфа. шавқовартараш, а? бозӣ кунем камтар. тӯҳфа. марамат тӯҳфаро биёред. рустамҷон, лабай. шояд аз фикратон мегардед? не чӣ ба тӯҳфа ин хотироти асосияш ҳамин аст. 50 сомон. тӯҳфа. 100 сомон. тӯҳфа. 500 сомонам гӯед ки тӯҳфа. охирин бор мепурсам, тӯҳфа ё пул? тӯҳфа. аниға? аниқ. худатон талаб кардед. телефони мобилӣ. ташаккури зиёд. ташаккури зиёд барои телефон.
айфон буд, аз ин болош нокия. зинда бошед. Ташаккури зиёд. Бори дигар ин албатта як хотирот аст. як чиз гӯям бовар намекунед. 1-2 ҳафта пеш як биби дорам, модаркалон дорам. як ҳамихел телефон харидам аз бозори панҷшанбе. он кас телефонои вай намедонанд. вайрон шуд. инашро бурда медиҳам барои модаркалонам. ва аз дасти нозуки ҳамон модаркалон як тӯҳфаи шояд медонед, ташаккури зиёд, шояд ноарзанда бошад, лекин инро бибиам духта аст. шояд агар вақти шумо дароз бошад, хайр ман кӯтакаро мебиёрам. як бор мепешонем. саломат бошанд. бигзор ба мисли бобои биби ман шумо низ ба давлат шавед. соҳиби қариби 50 набера ҳастам. ба давлат шавед акай азиз. табрик бошад, соли нав нишон гиред. ба камин кунед. ташаккури зиёд. ва бори дигар ба тамошобинон гуфтаниам ки сарбаланд хонаобод бошанд. ба мухлисони азизам гуфтаниам ки дар соли 2018 иншоалло мо яке аз барномаҳои ҷадидтарине ки иншоалло аввал худо аст пешкаши шумо мегардонем. интизораш бошед. хело навгониҳои нав ва нав барои шумо пешкаш мешавад. зинда бошед. ташаккур. Ба телевизиони Танин барномаи вақти бурд ба модаркалони шумо, ба биби азиз як тӯҳфаи солинавӣ аз телевизиони Танин ва аз барномаи вақти бурд. ташаккур. зинда бошед. ташаккур худо азиз. раҳмати калом. рустамҷон саломат бошед. тамошобинони азиз, барномаи вақти бурдро давом медиҳем ва ин дафъа дар назди кура ихтиёрҷон ва абдураҳмонҷон боқӣ монданд ва рақобатро давом медиҳем. марамад ихтиёрҷон, кураро давр мезанед ё калимаро мегӯед? камтар кура давр мезанем. ихтиёр ба дасти бахтиёр аст. боз як бори дигар агар мехондед назм мешавед. ин нависандаи барҷастаи халқи тоҷик 7 ноябри соли 2014 ба дунё омадааст ва яке аз ноҳияҳои вилояти хатлон ба номи ӯ гузошта шудааст. ин нависанда абдураҳмон ном дошт, аммо бештар нафарон ӯро бо лақабаш мешинохтанд. бигӯед ки лақаби ин нависанда чист? ба фикри ман дар ин ҷо албатта пур кардам. лақаби ин кас ҳарфиё гӯям ё ки калимаро гӯям? мешавад калимаро гӯям? хоҳиши шумо аст. 20 хол доред? метавонед холатонро зиёд кунед. метавонед 2 сандуқчаро лақамро гӯед, баъд ҳама якҷоя механдем. лақаби ин одам ба фикрам Нуриддин буд. қарсак дӯстон, боз як ғолиби барномаи вақти бурд аст. шуморо табрик мегӯем. ишрокчиёни азиз, шумоёнро барномаи вақти бурд бо соли нав табрик мегӯяд ва ҳоло хоҳиш мекардам аз духтаракон тӯҳфаҳоро барои ишрокчиён бароранд. соли нав муборак. ба шумо низ муборак бошад. ташаккури зиёд.